Дигар илоҷи дигар набуд. Мо медонистем, ки мо амр додам, ки бинед, то ҳадди имкон яроқ ба дастҳоро безарар гардонед ё ки дастгир кунед. Агар мардуми вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон сиёсати пешгирифтаи роҳбари давлата аз солҳои 90 дастгирӣ намекарданд, мо ин шумо ба ин рӯз дуо намерасидем. Онҳо як гурӯҳи кӯчак буданд, ҷинояткорҳо, оно чӣ ки номбар кардед шумо. Ҳамон дам ман то ҳадди имкон равон кардам, гуфтушунии дигар. Дарушон худат шоҳид ҳастӣ. Раиси ноҳияро лат карданд. Муовини раиси ноҳия, мебахшед, зани тоҷик, духтари тоҷика заданд мушқатӣ. Оё мард ба зан мушт мебардорад? Дигар муовиноро вай карданд. Ва бинед, вақте ки калона гузаштанд дар тирпарон кард, 13 нафар кормандони амниятро ярадор карданд, як кас талаф шуд. Дигар илоҷи дигар набуд. Мо медонистем, ки ҳамин чизҳо, онҳо яроқ, аслиҳа, ҳамаи ин чизҳоро, мостҳоро метарконданд, дар Рушон купрукҳоро метарконданд. Мо амр додам, ки бинед, то ҳадди имкон яроқ ба дастҳоро безарар гардонед ё ки дастгир кунед. Ва онам ҳоли бахайр. Чунки шаҳри Хоруда диде, ки мо амалиёти ҳарбӣ намондам гузаронда. Намондам. Ҳамаш бо роҳи бисёр касбияти баланд, чунки функсия ва вазифаи давлат аст. Таъмини амнияти шаҳрвандон, таъмини амнияти миллӣ, таъмини амнияти давлат. Ин функсия ва вазифаи давлат аст ва роҳбари давлат, на каси дигар. 30 сол ин беохир намешавад, дер мешавад дигар. Дер.